либоси миллӣ яке аз муҳимтарин нишонаҳои фарҳанг ва ҳуввияти ҳар як миллат ба шумор меравад. либоси миллии тоҷикӣ таърихи қадима дошта, зебоӣ, одоб ва ҳунари баланди мардуми тоҷикро таҷассум мекунад. салому дуруд бинандагони ҳамешагии телевизиони Душанбе. барномаи фарҳангиву фароғатии муд аст ин лаҳза пешниҳоди шумо. дар нашри навбатии барнома мо атрофи коллексияи нави баҳорӣ суҳбат менамоем. имрӯз ба студияи телевизиони Душанбе даъват намудаем тарроҳи ҷавону хушсалиқа, алочии фарҳанги Тоҷикистон Фарида Саидова. ва инчунин моро ҳамроҳӣ мекунанд як гурӯҳ гулдухтарони донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон. шуморо ба барнома хушомадед мегӯем ва умедворем ки бо иштироки шумо барномаи имрӯзаи мо ҷолибу диданӣ ва хотирмонсипарӣ мешавад. ташаккури зиёд ки маро ба барнома даъват намудед. сипоси бепоёни худро ба телевизиони Душанбе мерасонам ки ҳамеша маро ба барномаатон даъват менамоед. то ҷои мо маълумот дорем шумо чанд рӯз пештар аз сафар баргаштед. дар ҷумҳурии Қазоқистон ки Туран Fashion Week ном дошт, либосҳои миллии худро дар он ҷо муаррифӣ намудед. биёед каме атрофи ин сафар суҳбат намоем. чӣ гуна чорабинӣ буд ва тарроҳон аз кадом кишварҳо дар ин чорабинӣ иштирок намуданд? сараввал изҳору сипоси миннатдории худро ба асосгузори сулҳваҳдати миллии пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки пайваста мо тарроҳонро дастгирӣ менамоянд ва мо аз ин имкониятҳо албатта ки истифода бурда ҳунари худро дар ҷаҳон муаррифгар ҳастем. албатта ман дар чорабинии Туран Fashion Week бо коллексияи Наврӯз иштирок кардам ва дар он ҷо дизайнерон аз якчанд давлатҳои гуногуни дунё ҳузур доштанд ки мо бо онҳо дӯстӣ пайдо кардем, ҳамкориҳоро баромондем ва ҳар яке дар он ҷо фарҳанги миллати худро ба намоиш мегузоштанд, либосҳои миллии худро. ва ман хостам ки пироҳанҳои зебои тоҷиконаро ки чӣ қадар зебо аст, атласи мо, чакани мо ки бар тани гулдухтарон зебанда аст, онҳоро хостам ки ба намоиш гузошта бошам ва албатта ки аз ҷониби дигарон нағз қабул гардид ва вақте ки либоси миллии чакан ба саҳнаи муд ворид мешуд, ҳамагон таваҷҷӯҳ зиёд мекарданд ва албатта ки аксбардорӣ мекарданд. ин барои худи ман як ҳиссиёти хубе буд ки ман тавонистам ки фарҳанги миллатамро дар ҷаҳон муаррифӣ сохтам. имрӯзҳо бештаре аз тарроҳон кӯшиш мекунанд то унсури миллӣ ва сабки аврупоиро бо ҳам омезиш диҳанд. чӣ гуна метавон тавозунро нигоҳ дошт то либос ҳам замонавӣ бошаду ва ҳам арзишҳои миллиро дар худ ҳифз намояд? аслан ман коллексияи либосҳои худро бо сабку услуби замона ва албатта ки ҳамон ҷузъиётҳои миллиро бештар инъикос мегардонам то ин ки ба ҳамагон фаҳмонида тавонам ки мо чӣ қадар фарҳанги бою ғанӣ ҳастем, чӣ қадар либосҳои зебои худро дорем. чун ҳар як қавму миллатро дар ҷаҳон бо ҳамин фарҳанги худ, бо либосфӯшии худ мешиносанд, эътироф мекунанд ва имрӯзҳо албатта ки мо дорои чӣ қадар фарҳанги бой ҳастем, чӣ қадар чаканҳои миллии мо аллакай дар ҷаҳон шинохта шудаанд, ифтихор менамоям ва кӯшиш мекунам ки дар коллексияи либосҳои худ ана ҳамин пироҳанҳои зебои чаканиро омезиш бо сабку услуби замона намоям то ин ки гулдухтарони хориҷӣ низ тавониста бошанд ба бар намоянд. чун ба ҳамаи мо шумо маълум аст Наврӯз ҷаҳонӣ гардидааст ва ман хостам ки коллексияи Наврӯзро дар ана ҳамон ҳафтаи муди Туран Fashion Week ба намоиш гузошта бошам то ин ки гулдухтарони хориҷиён низ тавониста бошанд пироҳанҳои зебои миллиро дар ана ҳамон рӯзҳои баҳорӣ дар ҷашни Наврӯз ба бар намуда бошанд ва фикр мекунам ки имрӯзҳо ҳамаи ин гулдухтарон муд кардаанд дар сомонаҳои иҷтимоӣ пироҳанҳои зебои миллиро ба бар менамоянд ва албатта ман мехоҳам ки ҳар як бонуи тоҷик, ҳар як гулдухтари тоҷик мехоҳад ки ана ҳамин пироҳанҳои зебои миллиро муаррифгар бошад, ба онҳо пироҳанҳои зеборо омода мегардонад. беҳтарин, яъне мо имрӯз метавонем бигӯем ки омезиши сабки аврупоӣ бо либосҳои миллӣ ба як равияи ҷолиб дар соҳаи муд табдил ёфтааст. мегуфтед ки ин раванд дар фаъолияти эҷодии шумо чӣ гуна оғоз ёфт? албатта вазифаи ҳар як тарроҳ аст ки имрӯзҳо барои офаридани либосҳои миллии тоҷик, тарғибу ташвиқи либоси миллӣ саҳми босазои худро гузорад ва ман ҳамчун тарроҳи касбӣ
дар ҳар як коллексия ки меофарам дар онҳо ҷузъиётҳои миллиро бештар инъикос мегардонам, то ин ки дар муди имрӯза ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ бошад ва албатта ки зебову шинаму диданӣ бошад. чӣ тавре ки дида истодаем дар студияи мо якчанд намуна аз коллексияи баҳории шумо дар ин ҷо ба намоиш гузошта шудааст ва мегуфтед ки ҳамаи ин либосҳоро чӣ гуна омода намудед ва идеяаш аз куҷо буд? чуноне ки мебинед дар ин ҷо либосҳои миллӣ ҳастанд. Албатта ки бо сабку услуби замона хостам ки пироҳанҳои зебои қадимаи тоҷикро, ана ҳамин матоъҳои қадимаро ман хостам дар пироҳанҳои худ инъикос намоям ва аз ана ҳамин матоъҳои қадимаи миллӣ атласу адрас омезиш намуда як пироҳанҳои зебову замонавиро ба намоиш гузоштам. дар ин ҷо либоси дуюм диққати маро бештар ҷалб намуд, чун дар ин ҷо либос аз матои адрас омода гардидааст ва миёнбанди он бошад чакан истифода шудааст. Ин идея чӣ гуна рӯи кор омад? ин идеяро ман дар рӯи авроқ вақте ки тасвир намудам, хостам ки ана ҳамин пироҳан бояд ки атласи қадима бошаду дар болои он миёнбандаш аз ана ҳамин чакан гулкосаи калон бошад. Ин гулкоса ки ба ҳама аллакай маълум аст, дар ҷаҳон аллакай чакани мо дар феҳристи ЮНЕСКО шомил гардидааст, моро дар ҷаҳон мешиносанд. Ман хостам ки ана ҳамин гулкосаи калонро дар миёнбанди ана ҳамин пироҳан омода намоям, то ин ки фарҳанги худро тавассути либоси миллиамон муаррифгар бошам. воқеан ҳам хело зебо аст ва мехостем аз фаъолияти кунунии шумо низ огоҳ бошем, зеро барои ҳар як тарроҳ раванди эҷод пайваста идома дорад. айни ҳол ба чӣ корҳо машғулед? оё дар фикри омода намудани коллексияи нав ҳастед? албатта ман мехоҳам ки коллексияи навбатии худро бо номи шоҳнома ба намоиш гузорам ва чаро маҳз шоҳнома? барои он ки хостам қаҳрамонҳои миллати худро дар пироҳанҳои зебои худам инъикос гардонида бошам. тавассути пироҳанҳои зебоям мехоҳам ки ба ҷаҳониён муаррифии либоси тоҷик, шоҳномаи безаволи фирдавсиро хостам ки ба намоиш гузорам ва фикр мекунам ки як идеяи хуб аст, як либосҳои зебо мебарояд ва ман ифтихор мекунам ки чӣ қадар фарҳанги бою ғанӣ дорам. маълум аст ки завқи муштариён низ ба эҷоди тарроҳон таъсири худро мерасонад. ана ҳамон завқи муштариён ба тарҳи ниҳоии либосҳои шумо чӣ гуна таъсир мерасонад? аслан ман бо ҳунармандону санъаткорон кор мекунам ва ҳамкорӣ мекунам ва ба онҳо албатта ки мехоҳам ҳамеша либосҳои миллиро бо сабку услуби замона тавсия диҳам, чун онҳо ки худ ҳунарманд ҳастанд, санъаткор ҳастанд ва дар саҳнаҳои бузург онҳо иштирок мекунанд. Мехоҳам ки пироҳанҳои зебои чакан атласи миллии худро ба онҳо пешниҳод сохта бошам, то ин ки муаррифгари миллати худ бошам. беҳтарин. сафар ба кишварҳои дигар имкони шиносоӣ бо фарҳанг ва услубҳои гуногуни либоспӯширо фароҳам меорад. оё боре шудааст ки шумо аз либосҳои кишварҳои дигар илҳом гирифта ҷузъе аз либосҳои онҳоро дар коллексияи худ ҷой дода бошед? албатта ҳар як сафаре ки мекунам ба ман як нерӯи бузургеро медиҳад ки ман бояд ки коллексияи навбатии худро бозам ҷолибтару зеботар омода гардонида бошам ва албатта ман ба якчанд давлатҳои гуногуни дунё сафар кардаам. дар он ҷо тарроҳон хориҷиён зиёд ҳастанд. ман бештар бо онҳо кор мекунам, ҳамкорӣ мекунам ва мехоҳам ки пироҳанҳои ки дар коллексияи либосҳои худ меофарам дар онҳо ҷузъиётҳои миллиро бештар инъикос гардонида бошам, то ин ки ҳар як хориҷӣ, ҳар як тарроҳ, ҳар як бинандае ки дар ҳафтаҳои муди ҷаҳонӣ моро мебинанд, онҳо донанд ки мо аз кадом давлат ҳастему, чӣ гуна фарҳанги бою бузург дорем. имрӯз ҷавонони зиёд ба касби тарроҳӣ шавқу рағбати зиёд доранд ва мехоҳанд дар ин соҳа муваффақ шаванд. шумо ба онҳо чӣ тавсия медиҳед то дар ин ҷодда муваффақ гарданд? имрӯзҳо аз ҷониби ҳукумати мамлакат зиёд курсҳои омӯзиши донишгоҳҳо ҳастанд ки гулдухтарони мо метавонанд озодона омада ба он курсҳо дар донишгоҳҳо омада фаъолият кунанд, кор кунанд, хонанд, омӯзанд ва албатта ки
ҳар як кор мушкили худро дорад, заҳмати зиёдро дорад ва албатта касби тарроҳӣ зиёд кори заҳматталаб аст ва онро бояд ки тамоми нозикиашро омӯхт ва вақте ки мо тарроҳ шудан мехоҳем, масалан гулдухтаре ки мехоҳад ки тарроҳ шавад, ӯ бояд ки сараввал касби рассомиро дошта бошад. Вақте ки ӯ тасвир карда натавонад, фикр мекунам ки пироҳанҳои ӯ на он қадар ҷолибу диданӣ мебарояд ва аз ҳамин лиҳоз ман ба ҳар як гулдухтаре ки мехоҳад дар дил орзуи тарроҳ шуданро дорад, ӯ бояд ки аз ана ҳамин нозикиҳои кор бохабар бошад, аз рӯи касби интихоб намудаи худ кор ва фаъолият намояд. фикр мекунам ки бениҳоят як роҳи муваффақиятро барои худ мегирад. бинандагони азиз, айни ҳол имкон дорем коллексияи нави баҳории тарроҳи шинохта Фарида Саидоваро дар саҳна якҷо тамошо намоем. идомаи барномаи имрӯз бинандагони азиз ва ёдовар мешавем ки меҳмони барномаи имрӯзаи мо ҳастанд Фарида Саидова. ва медонед Фарида, имрӯзҳо аксари ҳунармандон ҳангоми тамошои дастоварди худ пур аз эҳсос мешаванду ҳатто дар чашмони баъзеи онҳо ашки шодӣ низ намудор мегардад. шумо дар тӯли фаъолияти 15-солаи худ боре шудааст ки маҳсули dastoни худро дар ана ҳамон ҳунармандоне ки дар саҳнаҳои бузург нақш меофаранд ва овозхоне ки дар саҳна сурудхонӣ мекунад, дар онҳо маҳсули dastoни худро дида бошеду пур аз эҳсос шавед ва ашк рехта бошед. Боре шудааст? вақте ки пироҳанҳои зебои тоҷиконаро дар чунин чорабиниҳои сатҳи байналмилал ба намоиш мегузорам, бароям як масъулияти дучанд медиҳад ва албатта ки ашки шодӣ аз чашмам мерезад ки имрӯзҳо ман ҳамчун як тарроҳи касбӣ кор ва фаъолият намуда истодаам ва фарҳанги худро дар арсаи байналмилал муаррифгар ҳастам. беҳтарин. ҳар як либоси тарроҳон одатан гурӯҳи муайяни муштариёнро ҷалб мекунад.
мегуфтед ки либосҳои шумо бештар ба кадом қисри ҷомеа писанд аст, яъне кадом қисри ҷомеа бештар либосҳои шуморо ба бар мекунанд ва таваҷҷӯҳ доранд? ман аслан ҳама намуди либосҳоро омода месозам ва ҳар як мизоҷе ки мехоҳад барои худ чӣ гуна либос бояд ки дархост кунад, ман кӯшиш мекунам ки то ҳадди имкон ба ӯ ёрӣ диҳам ва як пироҳани зеборо ба ӯ пешниҳод сохта бошам. Ва коллексияи либосҳое ки ман омода месозам бештар сарояндагону ҳунармандон ба бар менамоянд ва албатта ки либосҳои миллиро бо сабқу услуби замона омезиш намуда ба онҳо пешниҳод месозам. биёед каме атрофи сафари ҳунариятон ба Олмон ҳарф занем ки дар ин чорабинӣ либосҳои миллии тоҷикиро муаррифӣ намудед ва хориҷиён либосҳои моро чӣ гуна қабул намуданд? албатта фикр мекунам ки ҳар як бонуи тоҷик ҳунари ана ҳамин чакандӯзӣ дорад, ҳунари гулдӯзӣ дорад ва ин ҳунар аз бибиёни мо меросӣ мондааст. ман бештар мехоҳам ки ба насли оянда тавониста бошам фаҳмонида ки чӣ қадар фарҳанги мо бузург аст ва мо тарӯҳон бояд ки ана ҳамин ҷузъиётҳои миллиро бештар дар пироҳанҳои худ дарҷ намуда бошем. вақте ки ман дар ин чорабинӣ либосҳои зебои тоҷиконаро бо сабқу услуби замона пешниҳод сохтам, аз ҷониби хориҷиён нақз қабул гардид ва албатта ки аксбардорӣ намуданд ва хушҳол шудем. фикр мекунам ки барои манфиати миллати мо, барои пешрафти миллати мо, барои пешрафти либоси миллии мо саҳми босазое мегузорад. аз солҳои аввали фаъолиятатон дар ин соҳа ҳастед ва таҷрибаи ғанӣ ҳам андӯхтаед. имрӯзҳо мебинем дар саҳнаҳои бузург, дар консертҳо ва умуман дар чорабиниҳои сатҳи баланд гулдухтарон либосҳои шуморо бо ифтихор ба бар мекунанд ва аз ҳама муҳим дар тани онҳо либосҳои омоданамудаи шумо хеле ҳам шинаму зебо ба назар мерасад. мегуфтед ки чунин эътимод ва таваҷҷӯҳи тамошобинон ва ана муштариёнро чӣ гуна ба даст овардед? ман ҳар як либосе ки меофарам кӯшиш мекунам ки диққатҷалбкунанда бошад ва зебо бошад, шинам бошад, ба ранги он аҳамият медиҳам. вақте ки либос пурра омода гардонида шудааст, фикр мекунам ки таваҷҷӯҳ ба ана ҳамон либос зиёд мешавад ва ман бештар кӯшиш мекунам ки дар ҳар як идее ки бар сарам меояд онро бештару дучанд аз рӯи он кор кунам, то ин ки як пироҳане ки омода мегардонам ба бинандаи ана ҳамин либос бояд ки ба муштарӣ писанд ояд. то имрӯз дар маҷмӯъ метавонед бигӯед ки чанд коллексияи худро пешниҳоди бинандагон гардонидед? то ба имрӯз ман якчанд коллексияи либосҳои худро пешниҳоди ҳамагон гардонидам ва албатта ки дар чорабиниҳои сатҳи байналмилал либосҳои худро ба намоиш гузоштам ва коллексия аслан аз 6 либос ё ин ки 12 либос иборат аст ва ман кӯшиш мекунам ки ҳар як коллексияе ки меофарам инаш аз дигараш фарқкунанда бошад, зебо бошад, шинам бошад, албатта беҳтар хубтар бошад ва аз ҳамин лиҳоз кӯшиш мекунам ки аз уҳдаи ана ҳамин ба хубӣ бароям. аз нигоҳи шумо ҳамчун тарроҳи ҷавон дар соли 2026 кадом ранг ва тарзи либос дар будааст? яъне имрӯз ба истилоҳ мегӯянд классика ва кежуал. аз нигоҳи шумо чӣ гуна либос дар мода аст? ман фикр мекунам ки ҳар як бону вақте ки мехоҳад либосеро ба бар намояд, ӯ бояд ки ранги худро донад, мутобиқ ба пӯсти ӯ бояд ки ранги мувофиқ ба ранги худ бояд ки либос ба бар намояд. либос ин як ҷузъи ҷудонопазири инсон аст ки ӯ бояд ки худро тавассути либосаш муаррифӣ сохта тавонад, дар куҷо бояд ки чӣ гуна либос ба бар намояд. либосҳои миллии чакании мо ки худ равшан аст, зебо аст, аз якчанд рангҳо иборат аст, фикр мекунам ки ба ҳар як бону мувофиқи пӯсташ низ мувофиқ меояд ва албатта ки зебанда аст. зиёд агар ба бар намоянд ин бениҳоят хуб аст. чун ин ҷо як гурӯҳ донишҷӯён аз донишкадаи санъати тасвирӣ ва дизайни тоҷикистон ҳузур доранд. шумо метавонед савол дошта бошед, ба меҳмони барномаи мо пешниҳод намоед. чӣ сабаб шуд ки шумо маҳз касби тарроҳиро интихоб намудед? аслан ман завқи зебоипарастиро дорам. аз ҳамин лиҳоз пешаи тарроҳиро интихоб намудаму аз рӯи ана ҳамин касб кор ва фаъолият намудам, то ба имрӯз кӯшиш карда истодам ки каме ҳам бошад саҳми худро барои тоҷикистони ватани азизи худам гузошта бошам. мо низ мехоҳем мисли шумо тарроҳи муваффақ шавем. ба мо дар оянда чӣ маслиҳат медиҳед?
шахс агар дар дил мақсад гузорад, фикр мекунам ки аз рӯи мақсади худ, аз рӯи касби худ кор ва фаъолият кунад бештару хубтар, албатта ки муваффақ мешавад. шумо ки дар ҳамин соҳа таҳсил намуда истодаед, фикр мекунам ки бисёр имкониятҳои зиёдеро доред ва ҳар як имконияте ки барои мо тарроҳон имрӯзҳо ҳаст, бояд ки истифода бурд ва дуруст истифода бурдани ана ҳамин имкониятҳо аст ки шумо бояд ки аз рӯи касби худ бештар кор кунед ва чуноне ки шуморо ман дида истодаам, албатта ки азодаи ин кор ба хубӣ мебарояд, ба шумо албатта муваффақиятҳо хоҳонам. дар анҷоми барнома мехостем тавсияи шуморо доир ба дӯстдорони муд шунида бошем. тавсияи ман албатта ба дӯстдорони муд ин аст ки ҳамеша зебо пӯшанд, зебо монанд ва фикр мекунам ки ҳар як гулдухтари тоҷик вақте ки либоси зебои тоҷикиро, атласи миллиро ба бар намояд, ӯ зебогиаш дучанд мешавад албатта. ва бештар агар либосҳои миллии тоҷикиро бо сабку услуби замона ба бар намоянд, фикр мекунам ки ин барои муаррифии миллати худ, муаррифии фарҳанги худ саҳми босазое мегузоранд ва аз ҳамин лиҳоз ба ҳар як бонуи тоҷик, ба ҳар як гулдухтари тоҷик тавсия медиҳам ки ҳамеша зебопӯшу зебобин бошанд. имрӯз мо дидем ки сабки аврупоӣ бо унсури миллӣ омехта шуда метавонад шакли нави либосро ба вуҷуд орад. муҳим он аст ки шакли миллӣ будани он гум нашавад. либоси миллӣ метавонад бо замони муосир ҳамқадам бошад, агар он бо дарк, завқ ва шакли дуруст пешниҳод шавад. бинандагони азиз, ин буд барномаи имрӯзаи мо атрофи коллексияи нави баҳории тарроҳи шинохта Саидова Фарида. бори дигар шуморо ба студияи телевизиони Душанбе хайрамақдам мегӯем ва умедворам ки аз суҳбати мо дӯстдорони муд ва шахсоне ки мехоҳанд ин соҳаро интихоб намоянд албатта баҳрае бурданд. ба шумо изҳори миннатдорӣ мекунем ки даъвати моро пазируфтед ва дар барномаи мо иштирок намудед. ташаккури зиёд. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо мерасем ба фарҷоми барнома. То барномаҳои баъдӣ саломату сарбаланд бимонед.